салом дӯстон, айни замон дар 103 микрорайон қарор дорем назди домисияриён. дар инҷо худи домисияриён, аз ин тараф бошад 82 микрорайон ва аз ин тараф фабрикаи ширин. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман амин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар дуюм ошонаш ҷойгир аст дӯстони азиз. дӯстони азиз, подъезди хона чӣ хеле ки мебинед, подъезди маҳкам мебошад, подъезди зебо ва худи хонаи фурӯшӣ ворид мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 3 хонага 4 хонага кардагиян бо масоати тақрибан 80 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои санитӣ. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. 103 микрорайон, барисияриён, ҳама чизҳои дар корӣ аз ҷумла мактабҳо, буғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. дӯстони азиз, бо транспортам умуман мушкилӣ нест. атақениам гузарондагӣ, батареё часпондагӣ, бо барқу об таъмин мебошад. нархи хона 997 000 сомонӣ, 90 000 $, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей занзара пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, маълумотҳоро гуфтем, акнун хонаро нишон медиҳем. дар инҷо даромадгоҳ, прихожа дӯстони азиз, роҳ рав мебошад. ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки гуфтем, 3 хонага 4 хонага кардагиян, ошхоная ва балкон гузарондагиян. ин ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар инҷо бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст. хона бо барқ бо оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, айни замон борҳои соҳиби хона дар инҷо мебошад. сеюм ҳуҷра дӯстони азиз, меҳмонхона. марҳамат дӯстони гиромӣ, ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар чорум ҳуҷра низ боз як балконам ҳаст дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки гуфтем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. айби ғарзи ман амин шкаф дӯстони азиз. инро мебаранд, дигар ҳамаи чизоаш меистад. нархи хона 997 000 сомонӣ, 90 000 $, савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.